салом ва арзи адаб хидмати дӯстони гиромӣ ба канали Кулчақанд хуш омадед. бахши ғизои маънавӣ аст ва ин дафъа қисса барои духтарон. подшоҳе тасмим гирифт ки писарашро ба ҷои худ ба тахт бинишонад. тибқи қавонини шоҳигарӣ шоҳ ҳатман бояд оиладор бошад. шоҳ ҳарчанд ки ҷустуҷӯ кард то арӯси муносиб барои писараш биёбад, пайдо накард ва фармон дод ки ҳама духтарони шоҳигарӣ, ҳама духтарони мамлакатро ба базми шоҳӣ ба қаср даъват кунед. ҳама духтарон аз гӯшаву канори мамлакат омаданд ва шоҳ баъди хушомадии ҳамаи духтарон ба ҳамаи онҳо тухмӣ дод. гуфт ин тухми гул ҳаст ва ба шумо 3 моҳ муҳлат то Наврӯз ҳама ин тухмиҳоро дар гулдон бишнонед ва ҳар касе ки аз ин тухмӣ гули зеботаре парвариш кард, арӯси писари ман ҳамон духтар мешавад. ҳама духтарҳо аз пушти кор рафтанд. миёни ин духтарон як духтараки рӯстоӣ буд ки ӯ ҳам дар қатори дигарон тухмиро гирифт, ба кӯза нишонд, вале ҳарчанд ки кӯшиш кард, тухмӣ нашукуфт. назди кишоварзон, деҳқонони ботаҷрибаи деҳааш рафт, вале бенатиҷа. ҳар маслиҳате ки доданд, ҳар сухане ки гуфтанд, ҳамаро иҷро кард, вале тухмӣ ҳеҷ насабзид. танҳо баъди талошҳо як неш заду халос. мардуми дигар аллакай, духтарони дигар аллакай барои Наврӯз омодагӣ мегирифтанд ва гулҳои онҳо шукуфону зебо шуда буд ва наздикони духтар ба духтар гуфтанд ки ту ба қаср нарав, чун бо дигарон гулҳои шукуфта доранд, тухми ту як неш задааст, ту бо ин кӯза чӣ хел ба қаср меравӣ? вале духтарак исрор кард. гуфт ман намехоҳам номуваффақ ва тарсу маҳсуб шавам. ҳақиқатро мебарам. ҳамон ҳақиқат чӣ хеле ки буд, ҳақиқатро ба дарбор мебарам. Наврӯз шуд ва ҳама духтарон бо кӯзаҳои гулҳои зебову шукуфон ба қаср ҳозир шуданд ки гули яке аз дигари зеботар. шоҳ ҳамаро хушомадид гуфт ва як як гулҳои духтарҳоро тамошо кард ва назди духтари деҳотӣ омад ки бо кӯзаи ки тухмакаш як неш задааст истодааст. мардум бо чашми тамасхур ба ӯ менигаристанд ки на хуб бо ҳамин кӯза ба қаср биёӣ. шоҳ назди духтарак омад, гуфт чаро гули ту нашукуфтааст? духтарак ҳамаи ҳақиқатро ба шоҳ гуфт. шоҳ гуфт ба майдон баро ва ба ҳамаи ҳозирин гуфт арӯси писари ман ҳамин духтарак мешавад. мардум ҳама дар ҳайрат афтоданд. гуфт ин санҷишро бар хотире гузаронидам то содиқтарин духтарро пайдо кунам. ин тухмиҳое ки ман ба шумо додам ақим, яъне беҳосил буданд ва гул ҳам набуданд, вале ҳамаи шумо найранг кардед ва гулҳои дурӯғ овардед, ҷуз ин духтарак ки ҳақиқатро овард. ва зеботарин хислати зан, ҳамсар, ин содиқ буданаш аст, ин ростгӯву ростқавл буданаш аст. ростӣ зиннати инсон аст ва дар мамлакат мехоҳам ки дар паҳлӯи писарам, яъне шоҳи мамлакат, маликааш, маликаи содиқ, маликаи ростгӯву ростқавл, маликае ки дар роҳи худаш устувор аст, тарсу ҳам нест. бубинед ки аз миёни ҳамаи духтарон дар мамлакат танҳо як духтари ростгӯ пайдо шуд. ва мехоҳам ки дар паҳлӯи писарам ҳамин гуна духтари содиқ ва тарсу набошад ва дар сухани худаш пойдор бошад. ва шукр ки ин гуна духтар пайдо шуд ва ҳоло омодагӣ ба тӯи ин ҷавонон мегирем. духтарони азиз, ҳама вақт дар зиндагӣ ростгӯ ва ростқавл бошед. бале дуруст аст ки онҳое ки фиребу найранг мекунанд дар замони мо бахусус пешсаф ҳастанд,
کاردشان روی روغن است، ولی این یک مدت است. از پیامبر صلی الله علیه و سلم به همین مانند سوال شد که آنهایی که در راه تجارت قسمهای دروغ میخورند حالشان چی می شود؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که بازارشان یک گرم می شود ولی برکت نمی یابد. جوانان همین روز رو می بینند و فکر می کنند که آنهایی که با راه دروغ و فریب می روند موفق می شوند. همون گفته پیامبر صلی الله علیه و سلم که بله در اول یک بازارشان گرم می شود ولی هیچ کدام اینها نه برکت می یابند، نه آبرو می یابند و نه عاقبت نیک دارند. راه راستی همه وقت مشکل ترین راه است. این راهی هست که شما تنها هستید چون راستگو را دوست نمی دارند. این راهی هست که شما همه وقت عذاب می کشید، سنگ ملامت، تمسخر مردم را می شنوید، ولی این راهی هست که همه انسان ها را به ساحل مراد می رساند و این راهی هست که شما را ملکه قلب ها می کند. مثل همین دخترک که نه از خودش شرم کرد و نه به دیگران تقلید کرد و همون حقیقتی که بود حقیقت را زینت کرد و به دربار آمد و ملکه دربار شد. به همه دخترکانی که همین لحظه ما را میشنوند وقتی سفید و تخت بلند آرزو میکنم از درگاه خداوند خوشبخت باشید و همه وقت صادق باشید، راستگو باشید و مثل خودتان باشید. همه وقت راستگو باشید و صادق باشید و خدا کند ملکه قلب ها میشوید.